дарвеш машғули зикри худованд нишаста буд. шахсе назди ӯ омад, барояш чанд адад чормағз дод ва аз ӯ хоҳиш кард ки дар баробари ин чормағзҳо дар ҳаққи падари марҳумаш, ки чанд рӯзи пеш вафот карда буд, як фотиҳае бихонад. дарвеш ҳам чормағзҳоро гирифт, дар ҷое шикаст ва онҳоро хӯрд ва сокит нишаста буд. ин мард ки болои сараш истода буд гуфт: эй мард, гуфт, ту ки ваъда кардӣ фотиҳа мехонам, куҷо шуд дуову фотиҳа чормағзҳоро ки хӯрдӣ? дарвеш ба ӯ як нигоҳе карду гуфт: ту садои шикастани чормағзҳоро шунидӣ? Гуфт: бале, шунидам. гуфт: агар ту ин садоро шунида бошӣ, яқин дон ки он зот аз қалби ту, аз нияти ту огоҳ буд ва ҳатман садои қалби маро ҳам шунид. ин нуктаро гуфтанем ки дӯстон, агар мо содиқона, холисона як кори хуберо анҷом медиҳем, ҳатман он зот аз нияти мо огоҳ аст ва ҳатман ҳамон тавре ки мо хостем қабул хоҳад.